аввал ҳама ҷо мисол торик буд, мода барқ намерасид. баъд мо ҳамира гирифтем, ина ҳозир ҳама ҷо рӯшан. баъд мо дида ҳама ина хардагӣ. мо ҳамин пули бонка аз ҳумо гирифтем барои ҳамин сулер. ана хаи сар то бега барқ ҳаст. мисол бега шид кӯдако мисол китоб мехонанд, ина телевизор тамошо мекунанд то соати 11 мисол то 12 кае ки хумо бикишем охе. Равшани барқ ҳамеша ҳастай мода. мисол телефономон рӯшан места, аввал набуд. ҳозир мисол чанд телефоне ки бифора заряд монем мемонем, мисол наушникҳо ҳастай дар заряд дидесен хто. Ана рӯшани нағзай, ана ин ҳама обод шид ко. Не, ин ай пули барқам озодем.